Гӯянд маро чу зод модар, пистон ба даҳон гирифтан омӯхт. Шабҳо бари гаҳвораи ман бедор нишаста хуфтан омӯхт. Як ҳарфу ду ҳарф бар забонам алфоз ниҳоду гуфтан омӯхт. Дастам бигирифту по ба по бурд, то шеваи роҳ рафтан омӯхт. Пас ҳастии ман зи ҳастии ӯст, то ҳастаму ҳаст дорамаш дӯст. Азизу меҳрубонам кист модар? Фуруғи дидагонам кист модар? Забони модарӣ омӯхт бар ман, ҳамеша дар забонам кист модар? Сафои рӯи олам офтоб аст, сафои хонадонам кист модар? Эй модарҷон, хоки поят мешавам, вақти пирӣ ман насоят мешавам. Дар дору надорӣ зиндагӣ, рӯи ҳавлӣ кафши поят мешавам. Ба нури дидагони ту дилам гум мезанад модар, ба рӯи хонадони ту дилам гум мезанад модар. Зеби хона, зеби даврон, нури чашмон модарам, моҳи тобон, бахти хандон, дарду дармон модарам, ганҷи хона, мағзу дона, ҷовидона модарам, роҳати ҷон, боғу бӯстон, амри виҷдон модарам. Модари арзанда будӣ, ғамгусори банда будӣ, файзи хона дар замона, ҷону ҷонон модарам. Луқмае бе ман нахӯрдиву то ман набошам дар барат, худ нахӯрдиву хӯронди ҷумла инсон модарам. Ба нураш гарчи ин хуршеди ховар фаро гирад ҷаҳонеро саросар, намегардад валекин он баробар ба ин пурқувватӣ бо меҳри модар. Фақат модар ба ҳар гармову сармо, ҳамеша бар сари гаҳвораи мо. Накарда мижа таҳбиншаста шабҳо, калон кард ӯ чу ҷон бигирифта дар бар. Вуҷудаш баҳри фарзанд аст пайванд, фарохонад ба худ ҷону ҷигарбанд. Агар хоре халад бар пои фарзанд, дили модар шавад маҳзун муқаррар. Барои фикру ёди пурумедаш, барои ҳурмати мӯи сафедаш, ҳамеша иззату ҳурмат кунедаш, то ки набошад чашмаш ҳеҷ гаҳ тар. Аё модар бирафтӣ дар ҷавонӣ, бароям сард гашта зиндагонӣ. Куҷо шуд хандаю меҳру садоят, куҷо шуд он нигоҳи пурсадоят? Аё модар бирафтӣ аз бари ман, бо оби дида тар гашт бистари ман. Худоё ту нигаҳдор модарамро, шавад аз нав хуршед бар сари ман. Аё модар ҷаҳонам бе ту хор аст, маро бо ту суруру ҳам баҳор аст. Биё модар ки пазмони ту гаштам, биё ки фарзандат хору зор аст. Хушрӯз модарам, дилсӯз модарам, ганҷи ягона ҳам хуршеди ховарам. Фарзанди ту бузург, фарзанди ту калон, монанди зиндагӣ умри ту ҷовидон. Дастони модар бӯи гулу нон, бӯи коҳу дон, бӯи ширу ҷон дорад ин дастон. Шахшулу маҳин, чолоку матин, монанди замин неъмат офарин. Бидиҳанд ёрӣ дар пахтакорӣ, дар чорводорӣ, дар боғдорӣ. Набошанд онҳо агар дар дунё будем мо гӯё бедасту бепо. Ба нураш гарчи ин хуршеди ховар фаро гирад ҷаҳонеро саросар, намегардад валекин он баробар ба ин пурқувватӣ бо меҳри модар. Фақат модар ба ҳар гармову сармо, ҳамеша бар сари гаҳвораи мо. Накарда мижа таҳ бинишаста шабҳо, бипарвар ӯ чу ҷон гирифта дар бар. Вуҷудаш чу ба фарзанд аст пайванд, фарохонад ба худ ҷону ҷигарбанд. Агар хоре халад бар пои фарзанд, дили модар шавад ғамгину муқаррар. Барои фикру ёди пурумедаш, барои ҳурмати мӯи сафедаш, ба ҷон ҳам ҳурмату иззат кунедаш, набошад то ки чашмонаш ҳеҷ гоҳ тар. Азизу меҳрубонам кист модар, фурӯғи ҷовидонам кист модар. Забони модарӣ омӯхт бар ман, ҳамеша дар забонам кист модар. Сафои рӯи олам офтоб аст, сафои хонадонам кист модар. Маро беҳтар зи ҷон донист умре, гиромитар зи ҷонам кист модар. Модар дар ин панҷ ҳарф маънии бузурге нуҳуфта аст. Модар ҳаёту зиндагии мост, зеро ӯ ҳар яки моро ба дунё овард ва бо шири сафеди худ аз гавҳора то ба майдони набарди зиндагӣ раҳнамун кардааст. Модар барои ҳамаи мо тӯҳфаи илоҳист ва аз муқаддасоти инсонианд. Мо бояд эҳтироми онҳоро ба ҷой биёрем ва бо хониши аълои хеш онҳоро хурсанд кунем. Дар хусуси зан, модар, бузургии мартабаи ӯ, меҳри беинтиҳои ӯ, эҳтироми ӯ чӣ қадар сухан гӯем кам аст, кам. Оре, модар шахсест азиз, шариф, мӯътабар, муаззам ва мукаррам. Нози пур аз соз дорам пеши модар, модару модарватан дар қалби ман. Хешро ҳамроз дорам пеши модар. Модар ҷону дили ман, модар тоҷу сари ман, дунё қашангу зебо вақте ҳастӣ бари ман. Худо гӯям Худоҷон, маро додӣ модарҷон, ҳамеша дар паноҳам нигоҳ дораш Худоҷон. Касе ҷояш нагирад модариҷон, ман мемирам барояд модариҷон. Ая модар, ҳазор аҳсан ба номат, ба он заҳмат, ба он лутфу каломат. Намегардӣ фаромӯш аз дили кас, ҳазорон саҷда меорам ба номат. Ҷон модарам, ҷон модарам, ман бар ту имон оварам. Эй кош бошӣ ҳар куҷо, умри саломат бар сарам. Хоҳам ки дар оғӯши ту бори дигар кӯдак шавам, бори дигар бо табъи хуш бар хоби тифлиям равам. Аз нав ба лафзи кӯдакӣ дар пеши ту хонам суруд, ҷелон бичинам баҳри ту дар Тоҷикистон нақшаи худ. Бо салоли бобои хеш аз нав саразорӣ кунам, хоҳам чун кӯдак шавам, бозӣ кунам, бозӣ кунам. Эй модари ман, эй меҳрубонам, номи хуши ту вирди забонам, меҳри ту доим дар ҷисму ҷонам. Идат муборак, идат муборак, ман дар бари ту озода рустам, меҳри дили худ бар ту бибастам, фарзанди дилбар баҳри ту ҳастам. Идат муборак, идат муборак. Худо яктову ту яктои модар, бароям аз ҳама болои модар. На молу на дунё мепарастам, барои ман ту худ дунёи модар. Зибанди туст оғози ҷаҳонам, ту худ созандаи фардои модар. Аё модар, ҳазор аҳсан ба номат, ба он заҳмат, ба он лутфу каромат. Маро саҳар ки хезон модарам, ки сӯи оби ҷӯйхон модарам, ки куртаам бипӯшон модарам, ки чой гарм нӯшон модарам, ки гул ба дасти ман дод модарам, ки мактабам фирисон модарам, маро ки гуфт қобил модарам, кист аз ҳама ҷону дилам модарам. Аё модар, лабат дар ханда бошад, гули рӯят чу маҳтобанда бошад. Барое заҳмате бар ман кашидӣ, бар хоки поят сар ниҳам арзанда бошад. Модар фаришта буд, фақат бол пар надошт. Шояд ки дошт бол пар, Аммо хабар надошт ё дошт огаҳӣ зи парбол хеш, лек майли ҷудо шудан зи ману аз падар надошт. Дар кӯдакӣ ба модари хостам барам як ҳадя, лек ҷайби ман он лаҳза зар надошт. Ту монанди замин танҳои модар, ту монанди замин яктои модар. Заминро ҳар қадар ки хор созад, таҳаммул мекунам борҳои модар. Аё модар, каломам аз ту бошад, тамоми эҳтиромам аз ту бошад. Дар ин дунё ки буд аз ӯ ғамҳо ҳаст, ҳама ширини камомам аз ту бошад. Аё модар, рафтам аз дара дур, зи дарди зиндагӣ гашти ту ранҷур. Зи ҳар як номаи борони шеърат шавад дарди тадан як лаҳза дур. Қалби модар ягона ҷоест, ки метавон дар он оромии худро ёфт. Аввалин калимае, ки кӯдак мегӯяд, модар аст, ва охирин калимае, ки кӯдак дар рӯзҳои сахтиаш мегӯяд, боз ҳам модар аст. Барои модар қиматтарин тӯҳфа тиллову ҷавоҳирот нест, балки эҳтиром аст. Модар, модар, қадри ту дунё бошад, сад меҳру вафо дар дили ту ҷо бошад. Гӯянд маро чу зод модар, пистон ба даҳон гирифтан омӯхт. Шабҳо бари гаҳвораи ман бедор нишасту хуфтан омӯхт. Дастам бигирифту бо папо бурд, то шеваи роҳ рафтан омӯхт. Пас ҳастии ман зи ҳастии ӯст, то ҳастаму ҳаст дорамаш дӯст. Модар дар забони ҳар кадом халқ ин калима мавҷуд аст. Онро тифли гавҳора, наврас ва пирамарди барҷумонда ба забон меорад. Дар тамоми забонҳо ин алфоз латифу самимӣ ва бо муҳаббат садо медиҳад. Хоҳам аз ҷон ҷон фишонам пеши пои модарам, лек ин гавҳар бувад худ аз атои модарам. Гавҳари ҷонро фишони халқи ҷонпарвар кунам, то шавад ҳосил муроду муддаои модарам. Модари ҷон, ин қадар ту нозанин зан будаӣ, офтобу моҳтоб кам ҷони одам будаӣ. Бо ҳазорон орзу дар худ бигардондӣ маро, то шудам пайдо ёфтӣ давлати он зотро. Бувад ҷонам фидоят, модари ҷон, фидои хушнидоят, модари ҷон. Бахшояд сафои зиндагонӣ, ба гӯши ман садоят, модари ҷон. Манам шамъу туи парвонаи ман, шавам обу адоят, модари ҷон. Ҷаҳоне бо ту дорам, бе ту хорам, нисори хоки поят, модари ҷон.